Хӯрду омад ба назди ҳамон галлаву рамаи худ, ҳамон замон бо забонаш кушода шуд. Худованд пайғамбарша ваъда дод, ки ман туро муҳофизат мекунам. Ту сухани он чи аз ҳаққе ки аз назди Аллоҳи ту, холиқи ту омад, ту ба гӯши мардум расон. Бародарони азиз, агар пайғамбари худоро Аллоҳ ваъда дода бошад, ки ман туро муҳофизат мекунам, агар мо низ аз сидқи дил, мо низ агар сидқ дошта бошем, мо низ агар гӯем ҳар кормон аз рӯи ихлос бошад, агар мо тақво дошта бошем, Аллоҳ дар Қуръон мегӯяд: ин таттақу ла язуррукум кайдуҳум шайъа. Агар шумо ҳам ҳамун сидқ, ҳамун ихлос, ҳамун тақворо дошта бошед, ҳам дар роҳи Худо хидмат кунед, ҳеҷ зарари душмане ба шумо намерасад. Яқин аст, бародарони азизу гиромӣ. Нуктаи дигаре ки ман барои шумо гӯшзад кардам, Аллоҳ дар Қуръон, ки дар сураи Тавба Аллоҳ худша муаррифӣ кард, ки ман Рауфу Раҳим ҳастам. Рауфу Раҳим, ояти 117. Вале пайғамбари моро дар сураи Аҳзоб Аллоҳи меҳрубон чӣ гуфт? Билмуъминина Рауфу Раҳим. Аллоҳи меҳрубон сифатҳои худаш рауфиву раҳимиро гуфт. Муҳаммадам сазоворае, Муҳаммадам лоиқи ин сифатҳост. Ӯам Рауфу Раҳим аст, ӯнам меҳрубон аст, ӯнам гӯем раҳм дорад, ӯнам ғамхори ин бандагон аст. Ҳақиқатан, бародарони азизу гиромӣ, дар ҳадис хондам, ки ҳабиби Худо мегӯяд: инни ла ақуму ила салот уриду ан утаввила фиҳа фаасмау букоу саби. Ҳабиби Худо мегӯяд: вақте ки дар меҳроб омадуму барои намоз хондан рост истодум, ирода кардум, хоҳишум ҳамин буд, ки утаввила фиҳа, намози дароз хонам, то чӣ қадар ман дар дохили намоз роҳат бубинам. Бародарони азиз, раҳми пайғамбарро бубинед. Фаасмау букоу саби, ин замон мегӯяд овози кӯдаке ба гӯшум расид. Шояд кӯдаке буд, ки ширхора буд, модараш дар намоз буд. Садое мегӯяд, ҳамон садои кӯдак ба гӯшум расид. Фатаҷаввазу бин фи салот кароҳиятан ан ашуққа ала умми. Бин, аз ҳамон сари иродам гаштум. Он намозе ки иродаи дароз хондан доштум, ӯро кӯтоҳ кардум, то дили модари ин кӯдак дар ман нашавад, то ин модар аз ҳамон фарёди фарзандаш безобита нашавад. Ба ин хотир ман аз сари ҳамон иродаи худам гаштум, намозро кӯтоҳ кардам. Ҳабиби Худоро Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу мегӯяд: қаббала наби саллаллоҳу алайҳи васаллам Алҳасана ибни Али. Абу Ҳурайра мегӯяд: нигоҳ кардум, ки ҳабиби Худо Ҳасан ибни Алиро бӯса мезад. Ва индаҳу Ақра ибни Ҳобис, наздиша ҳазрати Ақра будааст, яке аз саҳобаҳо. Мегӯяд, ба тарафи пайғамбар гуфт: ай ҳабиби Худо, иннани ашарата мин алвалад ма қаббалту минҳум аҳада. Ҳазрат, ман 10 та фарзанд дорам, лекин то имрӯз яке аз онҳоро бӯса назадам. Ин қадар шумо мақсад набератона бӯса мезанем. Ҳабиби Худо мегӯяд: фаназара илай, ба сӯи нигоҳ кард, гуфт: ман лам ярҳам ла юрҳам. Касе ки раҳм надорад, Худо ба ӯ раҳм намедиҳад. Бародарони азиз, ин раҳми пайғамбари Худост, ин меҳрубониҳои пайғамбари Худост. Ҳатто бин, дар ҳикояҳо мехонем, мегӯяд, вақте ки дар ҷанги Уҳуд дандони муборак шаҳид шуд, вақте асирҳоро овардан, гуфтанд: анам инҳо буданд, ки лабу дандони туро пури хун карданд. Ҳабиби Худо: аллоҳумма аҳди лиқавми фаиннаҳум ла яъламун. Худоё, инҳоро мағфират кун, зеро инҳо намедонанд, ки ман киям. Нагуфт, ки инҳоро ҳамаша сар занем, нагуфт инҳоро шиканҷа тием, нагуфт инҳоро азобу машаққат болошон биёрем. Гуфт: Худоё, инҳоро мағфират кун, зеро инҳо медонанд, ки ман ки ҳастам. Бародарони азиз, Аллоҳи меҳрубон мегӯяд, пайғамбар Рауфу Раҳим аст. Ҳазрати Ваҳширо бубинед, инам саҳоба буд. Амир Ҳамза буд. Вақте ки назди Пайғамбари Худо омад, гуфт: ман Ваҳшӣ ҳастам, ман будам ки дар ҷанги Уҳуд амаки ту Амир Ҳамзаро нобуд кардам, алҳол мусалмон шудам, мебахшӣ? Гуфт: рам бахшидам. Ҳоло ки ҷонаш ба ҷони Амир Ҳамза баробар буд Пайғамбарам, вале бинед дар ҳолате ки маро бахшидӣ, ман бахшидам. Ҳабиби Худо чӣ қадар бахшидан ҳам, бародарони азиз, дӯст медорад. Вале ҳадиси дори машҳур мегӯяд ки мо нақасад садақату мин моли. Агар молдорои мо, бародарони азиз, Худои меҳрубон ин мардҳои моро пайғамбар сифату занҳои моро Худайҷа сифат гардонад. Ҳамин Худайҷаи зани Пайғамбари гиромӣ, модари муъминҳо, тамоми сарвати худша барои дин, барои пуштибонӣ аз дин, барои дифои аз дин ҳамеша ҳавола мекард. Ҳазрати Худайҷа моли худша сарф мекард дар роҳи Худо. Ҳабиби Худо мегӯяд: агар ҳар касе аз моли худаш садақа кунад, мол кам намешавад. Бародарони азизу гиромӣ, имрӯз садақа кардан як тараф, баъзе аз мо шуморо вале гӯем он қадар намедонам ин беихлосӣ бошад, беақидагӣ бошад, ки закоти фарзиро адо намекунем, аз молҳомон закот ҷудо намекунем. Вале намедонем ки инсоне ки аз молаш закот намедиҳад, барои ӯ дар масҷид намоз хондан ё панҷ вақт намоз адо кардан, аз инҳо ба ӯ ҳеҷ савобе намерасад. Ҳабиби Худо мегӯяд: аз садақа кардан моли инсон кам намешавад. Дуюм, Ҳабиби Худо мегӯяд: ҳаргоҳе ки яке аз шумо авфкунанда мешин, бахшанда мешин, ва ма зода Аллоҳу абдан биавфин илла иззан. Агар инсон мегӯяд ай сари як ҷурму камбуд як бародараш вақте дар мегзарад, Худованд ба ӯ иззат медиҳад. Ва ма тавазаа аҳадун лиаҳадин. Ҳаргоҳе ки инсон таваззуъ мекунад, тавозуъ мекунад аз барои як бародараш, аз барои Худо, Аллоҳи меҳрубон қадр ва қимати ӯро баланд мебардорад. Ва Ҳабиби Худо ҳам бахшиданро дӯст медоштанд ва бисёр меҳрубон буданд. Худоро шукр ки мо ҳамчунон Пайғамбара, бародарони азиз ва гиромӣ, уммат ҳастем. Зи анбиё ин иззату ин изз ки ёфт, даъвати кулли умам ҳаргиз ки ёфт. Ин ҳамаи уммата шафоаташ бар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Аз Одам, чӣ гуна устод гуфтанд, то хотам ҳама бар зери ливои байрақи шафоати Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастанд. Ҳатто Ибни Касир, Ҳофиз Ибни Касир дар тафсирش мегӯяд ки рӯзи қиёмат агар тамоми мардум бо нафсӣ гӯянд, аз пайғамбарон то умматош, Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бо умматӣ мегӯяд, бо нафсӣ не. Дар давомаш ин азизи Худо чӣ мегӯяд? Мегӯяд: кард чоҳи хушкро дар хушксол, қатраи оби даҳонаш пурзулол. Ин аз боби мӯъҷизаҳои Пайғамбар аст ки асҳоби ӯ мегӯяд дар баъзе муҳорибаҳо 10,000, дар баъзе муҳорибаҳо то 60,000 муҷоҳидҳое ки ҳамроҳи Пайғамбари Худо буданд, мегӯяд вақте сари чоҳ мерафтем, андак обе ки дар дохили чоҳ буд, мегӯяд Ҳабиби Худо мегӯяд ҳамро мегирифт, дар даҳанаш меандохту бо ҳамроҳи ҳама оби даҳонаш мегӯяд дар он чоҳ мегардондаш. Қасам ба бузургии Худо мегӯяд тамоми ҳамон нафарҳо аз ҳамин чоҳ об менӯшанд, ҳатто чорвоҳоро об медиҳем, то ҳол об дар дохили чоҳ боқӣ аст. Ин аз боби мӯъҷизаҳои Пайғамбар мо буд. Сангҳо андар кафи Буҷаҳл буд. Ҳазрати Румӣ мегӯяд: сангҳо андар кафи Буҷаҳл буд. Гуфт: эй Аҳмад, бигӯ ин чиз зуд. Абуҷаҳл мегӯяд: боре барои санҷиш пайғамбари Худоро дар дасташ, мегӯяд, як мушт санга гирифту пинҳон карду пеши пайғамбар омад. Сангҳо андар кафи Буҷаҳл буд. Гуфт: эй Аҳмад, бигӯ ин чиз зуд. Гар расулӣ, чист дар дастам ниҳон? Гар хабар дорӣ зи рози осмон. Агар ту расул бошӣ, ту агар хабари осмониро медониста бошӣ, дар дасти ман чи аст?